раиси комиссияи манзили ҷамоати деҳоти ҳамробоеви шаҳри Конибодом ҳамчун гумонбар дар ҷинояти гирифтани пора дастгир гардид. Гумонбаршуда бо истифода аз мақоми мансабӣ барои мусоидат намудан ба гирифтани қитъаи назди ҳавлигӣ 5000 сомонӣ талаб карда гирифтааст. бо истифода аз мақоми мансабӣ ва ваъдаи иҷрои кору хизматрасонӣ даст ба тамаҷҷӯиву ришваситонӣ задани нафарони мансабдор боиси дар байни аҳолӣ ба вуҷуд омадани нобоварӣ нисбати сохторҳои давлатӣ мегардад. Кормандони шуъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар доираи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ҳаракати коррупсионӣ суиқасди гирифтани пора аз ҷониби раиси комиссияи манзили ҷамоати деҳоти ҳамробоеви шаҳри Конибодом Шодиев Аваз Юлдошевичро ошкор намуданд. Гумонбаршуда барои мусоидат намудан ба гирифтани қитъаи замини назди ҳавлигӣ дар масоҳати 8 сотиқ аз як нафар бевазани ба замини назди ҳавлигӣ эҳтиёҷ дошта сокини маҳаллӣ 5000 сомонӣ ба сифати пора талаб кардааст, ки ҳангоми гирифтани ин маблағ аз ҷониби кормандони шуъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ва прокуратураи шаҳри Конибодом дастгир карда мешавад. Далелҳои шайъӣ аз дохили сабукравӣ ба гумонбаршуда тааллуқ дошта дарёфт гардида, аз рӯи ҳодиса бо моддаҳои 32 ва 319 кодекси ҷиноятӣ паррандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. ҳамчунин барои муайян кардани дигар иштирокчиёни ҳодисаи ҷиноятӣ, ки аз ин маблағи пулӣ манфиат доранд, ҳаракатҳои иловагии оперативию тафтишотӣ ба роҳ монда шудааст.